бозам салом арз мекунам ба корбарони азизи радиои Озодӣ, ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо ба мо пайвастанд барои шунидани хабарҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳон. Тавре ҳам ваъда дода будем, чун ҳамеша дар ҳамин вақт барои шумо сархати хабарҳои муҳимро ки дар Тоҷикистону олам мегузарад муаррифӣ мекунем ва ҳоло дар Прага соат расода ҳаст ва баъд аз 3 соат дигар мо бо шумо дигарбора дар пахши мустақим дар барномаи хабарии радиои Озодӣ мулоқот хоҳем дошт. Аммо то он дам барои шумо мавзӯъҳои муҳимро дар шакли мухтасар мегӯям, то ин ки шумо дар ҷараён бошед. Сӯхтор дар бозори бузурги масъолаи сохтмонӣ. Субҳи имрӯз дар амборҳои бузурги канори мошинбозори ноҳияи Бобоҷон Ғафурӣ вилояти Суғд сӯхтор сар зада, даҳо амбор бо масъолаи сохтмониаш ба коми оташ рафт. ҳамкори мо ба ҷои ҳодиса рафта буд ва зиёни расидаро аз сӯхтору аксу наворбардорӣ намуд. аз ҳоло гуфта мешавад ки сӯхтани захираҳои масъолаи сохтмонӣ эҳтимолан боиси баланд шудани қимати он дар бозори маҳаллӣ хоҳад шуд. шумо агар баъд аз 3 соат дигар ба барномаи хабарии мо бипайвандед, ҳатман метавонед аксу наворро аз маҳалли ҳодиса тамошо кунед. чаро дар Тоҷикистон мушкили дастрасӣ ба интернет ба вуҷуд омадааст? тӯли 3 рӯзи ахир корбарони тури ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон аз сурати пасти интернет ва дастнорас будани бархи сомонаҳо аз ҷумла вебсайти радиои Озодӣ ҳам ва фейсбук шикоят мекунанд. мақомоти зирабт вазъи ба амал омадаро чӣ гуна шарҳ медиҳанд ва худи сокинони кишвар дар ин робита чӣ мегӯянд? баъди 3 соат тафсилот медиҳем, чун ҳамкорони мо дар ин замина гузоришро бо назари тарафҳо таҳия намуданд. ҷазо барои ғорати пахтаи Тоҷикистон ва чӣ гуна пули тиллои сафед ки бо билайдасти деҳқонони тоҷик парвариш ва чида шудааст ба киссаи шаҳрванди афғонтабори Латвия рафтааст. додгоҳи ноҳиявии шаҳри Рига дар Латвия Ғулом Муҳаммад Ғуломӣ, як шаҳрванди афғонтабори Латвияро ба ҷурми ғорати пахтаи Тоҷикистон барои 8 сол аз озодӣ маҳрум кард. ҳамчунон тибқи ҳукми додгоҳ Ғуломӣ ӯҳдадор шудааст ки ҳудуди $10 миллион зиёни расида аз ғорати пахтаро ба соҳибони пахта дар Тоҷикистон пардохт кунад. ин ғорат чӣ гуна сурат гирифтааст? дар барнома барои шумо тафсилот медиҳем. зиндагӣ дар дузах ва ё саргузашти муҳоҷири тоҷике ки 1 сол ба ин су то дар боздошт аст, то дар маҳбас ва то дар минтақаи транзитии фурудгоҳ. тоҷикеро ки дар Русия зан ва 5 фарзанд дорад наметавонад барои 40 сол ба ин кишвар ворид шавад. бар замми ин ба ӯ 5 соли зиндон таҳдид мекунад. парвандаи ӯро махфӣ карданд ва пайвандон намедонанд гуноҳи ин падари серфарзанд дар чист. қиссаи саргардонии муҳоҷири тоҷикро ки аз рӯи он метавон ҳатто филм бардошт, дар барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо мекунем. зане ки 10 мардро дар вилояти Хатлон олудаи спид кард ба зиндон маҳкум намуданд. зан ба он айбдор шуд ки бо вуҷуди маълумот доштан дар бораи бемориаш бо чанд мард ҳамхоба шудааст. муфаттишон мегӯянд аксари онҳое ки аз хидмати ҷавонзани танфурӯш истифода кардаанд ҷавонони муҷаррад ва ҳам чанд марде ҳастанд ки зану фарзанд доранд. вале чаро додгоҳ барои ин амал ҷазои сабуктарро раво дидааст? дар барнома бароятон тафсилот медиҳем ва боварӣ дорам ки баъд аз 3 соат дигар дар пахши мустақими барномаи хабарии радиои Озодӣ ҳатман чун ҳамеша моро ҳамроҳӣ хоҳед кард дар Озодӣ видео ки канали махсуси мо дар YouTube аст.